Салому алейкум бародаро. Ана имрӯз кӯчатои ФТ мегам, ФТ тарафи Ваҳдат мераванд. Ана ин кӯчатои бародари мо як кӯчатои бюджетни заказ карда буда. Хачишон кардем, мақсад кӯчатои бюджет тамом шудагӣ буд. Барои ами камтар чиоша пакаватороша бо нархи ами дастрас равон кардестем. Касе ки дар корай ана ин кӯчатои ҳамашон кӯчатои бюджетни ном дорад. Нормальный решошам, нормальная бақватай. ФТ сорчта гарантия ҷавоб метем. Оригинал ФТ гибридш мегам. Так, дальше касе ки дар корай ам чанд донае ки бошад кӯчат ё дига чизай қаламчай ҳамашона бо нархи дастрас любой точкаи Тоҷикистон дастрас мекунем. Алоқа бироен, мақсад чӣ кунем? Успеҳ кунем уже кӯчатоам қаламчоам кам мондааст.